Салому алайкум бародаро, салому алайкум ба тамоми бародарои азиз мо ки инаи чае торикаи рӯси гап шавай и поруи бинеда поруи бузу гӯспанда я мошин овардем амҷо рехтем накем галанда чиз зур будаи оз ман нишон метавам ки барои чӣ зурай ҳаво камтар хинакакай барф нестани ки хинакай хои нахоҳем оз ман нишонатон метавам ино ҳами як сател айҳавай гирифтем овардем як сател айҳавай гирифтем овардем сӯхтанша дидӣ ай кимраи зурай қаб мегирем нимқаки мегирем фаҳмидем ки барои чӣ будаи гармакак я тайдияни хеле каме гирем мешинем пеш печкае ки гарм даҳам кадо нигаҳдори ҳамат